салом мухлисони эми ма дар видео лайк гузоред ва барои дастгирии мо дар видео комент гузоред ва мо оғоз мекунем. бо фарорасии моҳи шарифи рамазон як сарпарасти мо ки сехи пойафзол дорад аксияи калон эълон кард. ҳамаи пойафзолҳо бо нархи ҳамагӣ 2500 рубл пешниҳод мешаванд. пойафзолҳо аз чарм ва замши тозаи босифат истеҳсол шуда доставка ба тамоми шаҳрҳои русия ва тоҷикистон дастрас аст. барои маълумоти бештар ба ватсапи рӯи экран буда калимаи аксия нависед. 11 апрел дар шаҳри санкт петербург дар доираи мусобиқаи СА 202 осимхон раҳмонов бо рекорди 16-4 ва муқобили рента он дар ки рекордаш 15-4 аст вориди як тагон мегардад. ин набард метавонад муайян кунад ки довталаби навбатӣ ба камарбанди вазни сабуктарини СА мешавад. ҳар ду ҷанговар универсал ҳастанд. дар стойка қавӣ, дар партер ҳам хатарнок буда оромона меҷанганд ва ҳамеша барои пирӯзӣ боваринок мераванд. ин барои ҳар ду санҷиши ҷиддӣ аст. ба фикри шумо дар ин рақобат шонси кӣ зиёдтар аст? дар комментария нависед. конор макгрегор гуфт ки барои рақобати навбатӣ розигӣ додааст ва ҳоло шартномаро интизор аст. ӯ мегӯяд ки аллакай номи рақиб ва санаи рақобатро медонад. ҳафтаи гузашта президенти UFC Дана Уайт гуфт ки турнири калоне ки дар назди кохи сафед баргузор мешавад, тамоми рақобатҳо аллакай тасдиқ шудаанд. конор 37 сол дорад ва аз моҳи июли соли 2021 ба октагон набаромадааст. он вақт дар рақобати севимаш бо Дастин Поре поя шикаст. соли 2024 ӯ бояд бо Майкл Чандлер рақобат мекард, аммо 2 ҳафта пеш аз муҳориба ангушти поя шикаст ва аз иштирок боз монд. ҳоло макгрегор мехоҳад баргардад ва танҳо интизори шартнома аст. сарвар ҳамидов 16-1 рақами 6 дар рейтинги PFL охири моҳи апрел ё аввали моҳи май рақобати навбатии худро баргузор хоҳад кард. ҳанӯз номи рақиб, сана ва макони мусобиқа эълон нашудааст, аммо маълум аст ки ӯ ҷиддӣ омодагӣ дида истодааст. ҳоло сарвар дар лагери тамринӣ дар яке аз қавитарин клубҳои ҷаҳон American Top Team тамрин мекунад. ҳамспаррингҳои ӯ варзишгарони маъруфи UFC ва MMA аз ҷумла Матеуш Гамрот ва Дастин Порье мебошанд. ба ӯ тамрини хуб орзу мекунем ва интизори баргашташ ба октагон ҳастем. Искандар Мамадалиев пас аз мусобиқаи СА 200 дар рейтинг якбора боло рафт. ӯ 12 зина пеш рафта ҳоло дар ҷои 8-ум дар вазни нимёнаи лигаи СА қарор дорад ва ба топ 10 дохил шуд. дар ин мусобиқа Искандар бо размкори хеле таҷрибадор ва хатарнок Али Баго рақобат кард. муҳориба 3 раунд идома кард ва дар охир доварон бо қарори ҷудогона пирӯзиро ба Искандар доданд. ҳоло Искандар ба рақобат барои камарбанд наздик шуд ва агар ҳамин тавр идома диҳад метавонад ба зудӣ довталаби асосӣ шавад ки мо ба ӯ муваффақиятро орзу мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.